ассалому алайкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. муроҷиати ман ба ҳоҷӣ Мирзо. ҳоҷӣ Мирзо, ман намедонам имрӯз барои чи шумо как турус хап ҳастед. Имина барои ӯ ширкатое ки мардума ба дигар роҳ бурда дар хонаи Худо рӯи рост фаҳм кесанд. Мардума бурдан дар хонаи Худо таҷовуз карданд. ҳоҷӣ Мирзо, ин кори тавба аст. Навор дар ширкати Муҳаммад Тур Оятулло. Дием ҳоҷӣ Мирзо, мардума ваъда метавонанд ки дар гостиница зиндагӣ мекунед, не ки мардум дар берунанд, гишнаву ташна. Навор дар рӯи экран, ҳоҷӣ Мирзо. جان خیلی در شنبه باشه. سلام علیکم. سوز خوبی تیجی سامانتی سوزم و خونتی با وجای نمیجه من شرکت اولیم گروپ مورانیم خیلی سرسون سرگردون کرده پولنستی سرسون سرگردون کرده سرویسی در برینن در بدن است. سеюм ҳоҷӣ Мирзо, ширкати Мадина Тур, машиник зинокор, баном эшон. Навор дар рӯи экран. Ай хонаи Худо чӣ мега? ва чорум ширкати Замзам Умра, мафиёз, чиста бандитизм. Мардума чӣ хеле таҳдид мекунанд. Навор дар рӯи экран. Ай хонаи Худо, ҳоҷӣ Мирзо. زنش در همینجا بوده خودش نیست. بلد نمیدونم زنشا بگوییم یا نمیدونم. неки шумо ҳоҷӣ Мирзо Қатир Сӯҳроб Одилиён мебироед мегӯед ки насиҳат ба мардуми тоҷик ё ки дар моҳи шариф Рамазон чашми зани никоҳи хӯда нигоҳ накард. Ви чо ёбнутӣ штоле. Ман медонам ҳоҷӣ Мирзо, се-чор шакал имин ҳамо ширкатҳоро ман дар назар дорам. ҳазоро мардума дар як моҳ зидди сиёсат кесанд. шумо барои мо хап ҳастед ва дастгирӣ мекунед. неки Исоқ Файюб хап намекунад. ё ки ҳоҷӣ Мирзо долиада қуш ҳастӣ барое ки ширкати Мадина Тур даром гуфт ки мо долия меспорем. долиада қуш ҳастӣ ҳоҷӣ Мирзо, хап ҳастӣ. ин кори шумо аст. барои мо дар кор нест. насиҳат ба мардуми тоҷик. аввал худона насиҳат кунед. як кас нест ки насиҳатон кунад. ҳоҷӣ Мирзо, мо мардум ранги шумо турба намезанем. мо мардум ранги шумо як зане ки дар никоҳ як бародар аст намерем дариндаша тик намекунем. ҳаромтарин ҳақиқат агар мезанам ҳоҷӣ Мирзо, ин домло аст. ҳаромтарин зинокор ин домло аст. паданатарин ин домло аст. анамихе шумо вори баном домлора ман чӯх мемонам. политик яъне сиёсатмадор медуре оҷатхона дашти калон мекунад, аммо кнопкаи туалета намеҷиқа. муҳтарам политик мебуре баъд шумо медуред аммо ова меҷихед ва фикри мара фаҳмидед. шумо ҷиддӣ бинед ҳоҷӣ Мирзо. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. якум видео аст. бубуро гап зад. мардума бифаҳмонд ки е мардуми шариф Тоҷикистон бовар накунед ихе ширкатҳоро ё аз дини ислом хориҷ ҳастанд. ҳаштон қабул нест. бубуро гап зад ҳоҷӣ Мирзо. не тупи, пожалуйста. то чанд қадр пули ҳаром мехӯред шумо? мардум рӯи рост гуфтесанд. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.